Салом, довталабони азиз, бо шумо Ғафуров Алиакбар ҳастам. Мавзӯи имрӯзаи мо графикҳои статика, яъне ки мисолҳои графикии статика. Мисолҳои графикии статика мо аз кадом мисолҳо сар мекунем? Аз фишори механикӣ. Якум, бояд мо дар ёд дорем, ки фишори механикӣ чӣ буд. Фишори механикӣ ин нисбати қувваро бар масоҳати сатҳ меномиданд. Вақте ки масоҳати мо кам мешуд, фишори мо зиёд мешуд. Вақте ки қувваи мо зиёд мешуд, фишор чӣ? Зиёд мешуд. Яъне ки фишор бо қувва мутаносиби роста, бо масоҳат мутаносиби чӣ аст? Чапа. Мо якчанд саволҳои графикӣ дар бораи ҳамин мавзӯъ мебинем. Якум, се ҷисм дода шудааст. Фишори зиёд ва фишори кам кор мекунем. Мегӯяд, ки фишори механикӣ кадоме аз онҳо аз ҳама зиёд аст? Агар фишор зиёд шавад, бояд масоҳат чӣ бошад? Кам бошад. Масоҳати кадоме аз инҳо аз ҳама кам аст? Ҷавоб якум. Ҷавоб чандум? Якум. Ҷавоб як. Агар савол аз мо фишори зиёд неву фишори кам пурсад, чӣ? П баробари F тақсими S. Агар фишор кам шавад, масоҳат бояд чӣ шавад? Зиёд шавад. Кадом масоҳат аз ҳама зиёд аст? Ҷавоб сеюм. Яъне ки агар аз мо фишори кам пурсад, мо масоҳати зиёдро мегирем, агар фишори зиёд пурсад, масоҳати камро мегирем. Дуюм савол ба ҳамин монанд аст. Фишори кадоме аз ин ҷисмҳо зиёдтар аст? Ба сатҳ фишор зиёдтар меоранд. Формаи фишор P баробари F тақсими S. Фишор кай зиёд мешавад? Вақте масоҳат чӣ бошад? Кам бошад. Масоҳат гуфта ки ҷоро дар назар доранд? Ҷои поёнӣ, яъне ки поёне, ки ба ҳамон сатҳ таъсир мекунад. Кадоме аз инҳо масоҳатҳояшон камтар аст? Якум ё дуюм? Масоҳати якум. Яъне ки ҷавоб чанд мешавад? Якум. Фишор кай зиёд мешавад? Вақте ки масоҳат чӣ бошад? Кам бошад. Саволи навбатиам ба ҳамин монанд аст. Дар ин ҷо боз фишори зиёд. Фишор P баробари F тақсими S. Фишор кай зиёд мешавад? Вақте масоҳат чӣ бошад? Кам бошад. Кадом масоҳат аз ҳама кам аст? Ҷисми якум ва ҷисми дуюм. Ҷисми якум ва ҷисми дуюм масоҳатҳои поёнашон чӣ? Як хел аст. Дар он ба фикрам фаҳмидед, ки кадом вақт мо фишори зиёдро, фишори зиёд гӯяд чиро, фишори зиёд гӯяд чиро дар назар дорем, фишори кам гӯяд чиро дар назар дорем. Саволҳои навбатӣ ҳам ба ҳамин монанд аст. Мисол, дар ин ҷо фишори кам гӯяд, агар чӣ кор мекунем? P баробари F тақсими S. Агар фишор кам шавад, масоҳат чӣ мешавад? Зиёд мешавад. Кадом масоҳат аз ҳама зиёд аст? Ҷисми дуюм. Масоҳати чӣ зиёд? Ман боз мегӯям, масоҳат гуфта ки ҷоро дар назар дорем? Масоҳате, ки ҷисм бо он ба замин фишор овардааст. Саволҳои навбатӣ. Саволи навбатӣ мегӯяд, мо чор ҷисм дорем. Кадоме аз инҳо ба замин, яъне ки ба сатҳ зиёдтар фишор меоранд? Дар ҳолате ки масоҳатҳои ҳамашон чӣ аст? Якхела аст. Формаи фишор P баробари F тақсими S. Дар ин ҷо мо нигоҳ мекунем, қувва надорем. Бояд қувваро кушоем. Қувваро кушоем, mg медиҳад тақсими S. Медиҳад. Боз масса надорем. Мо массаи онҳоро намедонем ку. Бояд массаро кушоем. Зичӣ, ҳаҷм, Ж тақсими S. Яъне ки қувва ҳосил кард mg-ро, m ҳосил кард ро v-ро. Акнун кор мекунем. Фишори аз ҳама зиёд ҳамонаш меорад, ки зичиаш аз ҳама чӣ бошад? Зиёд бошад. Дар ин ҷо мо чор ҷисм дорем. Алюминий 2700, аурум 19300, купрум 8900 ва аргентум 10500. Кадоме аз инҳо зичиаш аз ҳама зиёд аст? Тилло, аурум. Яъне ки фишори аз ҳама зиёдам тилло ба сатҳ фишори зиёд меорад. Чаро? Чунки зичиаш аз ҳама чӣ аст? Зиёдтар аст. Баъд як чиро дар назар гиред. Чаро мо масоҳатҳоро ба назар нагирифтем? Чунки масоҳати ҳар чори онҳо чӣ буд? Якхела буд, аммо зичиҳояшон фарқ мекард. Саволи навбатӣ. Саволи навбатӣ график дар як парааш P, дар як парааш S. P, S. Аввалин коре, ки шумо дар ҳамин хел графикҳо менависед, ду параро менависед, P ва S-ро. Акнун нигоҳ кунед. Кадом ҳарф ба гуфти шумо намерасад? Қувва F. Як формае гӯяд, ки ҳар сеи онҳо дар якҷоягӣ бошанд. P баробари F тақсими S. Аз мо кадом бузургиро пурсида истодааст? Аз мо пурсида истодааст қувваро. Вақте ки мо қувваро ёбем, ҳамсоя ва крест надорад. Инҳо чӣ мешаванд? Зарб мешаванд. P зарби S. Қувва кай зиёд мешавад? Вақте ки ҳам фишор, ҳам масоҳат зиёд бошад. Лекин як мушкилӣ аст. Мушкилӣ дар ҳамин аст, ки масоҳатҳои ҳар сеяшон дар як хат аст. Агар масоҳат дар як хат бошад, масоҳатро ба назар намегирем. Яъне ки масоҳатҳои онҳо баробаранд. Ва қувва зиёд шавад, фишорам чӣ мешавад? Зиёд мешавад. Аз ҳама фишори зиёд, вақте ки аз мо чизи зиёд мепурсад, мо бояд хати наздикро кобем. Хати чӣ? Наздик. Вақте ки аз мо чизи кам мепурсад, бояд хати дурро кобем. Ҳамин қоидаро дар ёд гиред, ба мо барои кор кардани саволҳои навбатӣ ёрӣ мерасонад. Вақте чизи зиёд мепурсад, хати наздик, вақте чизи кам мепурсад, хати чӣ? Дур. Дар ин ҷо ҳозир ба мо лозим аст фишори зиёд. Фишори зиёд бошад, ба мо хати наздик лозим аст. Аз ҳама хати наздик ба фишор кадом аст? Ду. Ҷавоб чанд мешавад? Ҷисми дуюм фишори чӣ дорад? Қувваи зиёдтар дорад, чунки фишори чӣ зиёдтар дорад. Саволи навбатӣ. PF. PF. Кадом ҳарф намерасад? S. Ҳар сеи онҳоро алоқаманд мекунем. P баробари F тақсими S. S-ро пурсида истодааст, ку S-ро аз форма меёбем. F тақсими P. Аз мо мепурсад, ки масоҳати зиёд. Вақте ки масоҳат зиёд бошад, бояд қувварам зиёд бошад, F ҳам чӣ бошад? Кам бошад. Яъне ки қувва зиёд бошад, P чӣ бошад? Кам бошад. Барое ки масоҳат қати қувва мутаносиби роста, қати фишор мутаносиби чапа мебошад. Акнун қоидаи аввал мегардем. Агар қувва зиёд бошад, бояд мо хати наздик кобем ё хати дур? Қувва зиёд бошад, хати наздик. Хате ки ба қувва аз ҳама наздик аст. Аз ҳама хате ки ба қувва наздик аст, ин чанд аст? Як. Як. Ва ба фишор бояд аз ҳама дур бошад. Барое ки чизи кам дур бояд мешуд. Аз ҳама хате ки ба фишор дур аст, кадом хат аст? Хати боз як. Ҷавоб чанд мешавад? Ҷисми якум. Саволи навбатӣ ба ҳамин монанд. F дорем, S дорем. Аз мо мепурсад кадом ҳарфро? P-ро. P баробари F тақсими S. Фишори кам. Агар фишори кам пурсад аз мо, фишор кам шавад, қувва кам мешавад, масоҳат чӣ мешавад? Зиёд мешавад. Агар қувваи мо кам шавад, мо бояд хати кам, хати дур кобем ё хати наздик? Чизи кам, хати дур. Хати дур аз ҳама хате ки дар қувва аз ҳама дур аст, сеюм. Масоҳати зиёд, масоҳати зиёд хати дур ё хати наздик? Хати наздик. Чунки чизи зиёд ҳама вақт чӣ мешуд? Наздик мешуд. Ба масоҳат аз ҳама хати наздик чандум аст? Сеюм. Ҷавоб чанд мешавад? Ҷисми сеюм. Ин буд саволҳои фишори механикӣ. Саволи навбатӣ фишори гидростатикӣ. Фишори гидростатикӣ нисбатан осонтар аст. Се зарф дода шудааст. Мегӯяд, ки зичии якум, зичии дуюм, зичии сеюм. Агар зичии якум аз ҳама калон, зичии дуюм баъдан зичии сеюм бошад. Яъне ки зичии ин аз ҳар дуи ин зиёд, зичии дуюм аз сеюм зиёд ва зичии сеюм аз ҳама хурд бошад. Фишори гидростатикии онҳо чӣ гуна аст? Фишори гидростатикӣ ро зарби ж зарби h. Мегӯяд, ки баландии ҳар сеяш чӣ аст? Дар як хат аст. Баландӣ баробар, жияшон баробар. Фишори гидростатикӣ кай зиёд мешавад? Вақте ки зичияшон чӣ бошад? Зиёд бошад. Аз ҳама зичии зиёд дар байни ҳар се инҳо кадом ҷисм дорад? Ҷисми якум. Зичии ҷисми чандум? Якум. Баъд шумо савол медиҳед: устод, ин ишораро аз куҷо гирифтед? Шарти масъала ишораҳоро ба шумо медиҳад. Агар ҳамин график гӯяд, ки зичиҳояшон ҳам баробаранд, зичиҳояшон баробар шаванд, фишорҳои онҳо ҳам чӣ мешавад? Баробар мешавад. Чунки P баробари ро ж h буд, агар баландӣ якхела бошад, ж якхела бошад, зичӣ якхела бошад, фишорҳо ҳам чӣ мешавад? Якхела мешавад. Саволи навбатӣ се ҷисм. P баробари ро зарби ж зарби h. Мегӯяд, фишори кадоме аз онҳо аз ҳама зиёд аст? Фишор зиёд шавад, бояд баландӣ ҳам чӣ шавад? Зиёд шавад. Аз ҳама баландӣ зиёд ҷисми якум. Яъне ки фишори гидростатикии ҷисми якум чӣ аст? Зиёдтар аст. Чаро? Чунки баландӣ зиёд дорад. Саволи навбатӣ. P дорем, Ж дорем. P, Ж. Аз мо мепурсад зичиро мисол. Чиро мепурсад? Зичи. Мо бояд ҳар се инҳоро алоқаманд кунем. Аз кадом форма? Формаи фишори гидростатикӣ. P баробари ро Ж H. Аз мо пурсида истодааст зичиро. Вақте ки мо зичиро меёбем, барбудагии онҳоро поён равон мекунем, фишорро бошад куҷо? Боло. Зичӣ кай зиёд мешавад? Вақте ки фишор зиёд бошад. Аз ҳама фишори зиёд хати дуюм аст ё хати якум? Фишори зиёд мешуд хати наздик. Хате ки ба фишор аз ҳама наздик аст, хати чандум? Хати дуюм. Ҷавоб чанд мешавад? Ду. Саволи навбатӣ боз ба ҳамин монанд. P дорем, H дорем, аз мо зичӣ мепурсад. Вақте ки P баробари ро ж H-ро истифода мебарем ва зичиро аз он ҷо меёбем, P тақсими Ж H мешавад. Фишор зичӣ кай зиёд мешавад? Вақте ки фишор зиёд бошад. Аз ҳама фишори зиёд кадом аст? Фишори дуюм. Ҷавоб чанд мешавад? Ду. Чаро баландиро ба назар нагирифтем? Чунки ҳар сеи онҳо дар як баландӣ қарор доранд. Баландии онҳо чӣ аст? Баробар. Саволи навбатӣ момент. Дар момент гуфта будем, ку фашанг бисёр саволҳоро бо фашанг кор мекунем. Мегӯяд, ки дар фашанги баробаркитф борҳои А, Б ва С-ро овезон карданд. А, Б ва С. Массаи борҳои А ва Б 8 килограммӣ. 8 килограмм не, 8 килограммӣ. Ҳам А 8 килограмм, ҳам Б 8 килограмм. Ҳар душ дар якҷоягӣ 8 килограммӣ. Яъне ки ишам 8 килограмм, ҷисми Б ҳам 8 килограмм. Массаи якум дар умум чанд килограмм? 16 килограмм. Барое ки ду бори 8 килограммӣ 16 килограммро ҳосил мекунад. Мегӯяд ки массаи борҳои А ва Б 8 килограммӣ мебошанд, массаи бори С-ро муайян кунед. Массаи бори дуюм чӣ? Номаълум. Акнун барое ки мо дар фашангҳо кор мекардем, ба мо лозим буд дарозӣ. Яъне ки мо бояд муайян кунем, ҷисми якум дар кадом дарозӣ аст, ҷисми дуюм дар кадом дарозӣ аст. Ҷисми якум. Ҷисми якум дар кадом дарозӣ аст? Нигоҳ кунед. Як дутоаш шумораи як дорад. Як дутоаш шумораи чанд дорад? Як. Дуто дуто шумораҳошон чӣ мешаванд? Зиёд мешаванд. Ду, се, чор. Ҳозир ҷисми якум дар кадом дарозӣ қарор дорад? Дар овезаки сеюм. Яъне ки дарозии якум ба се баробар аст. Дарозии дуюм чӣ? Дарозии дуюмро ҳисоб мекунем. Як, ду, се. Дар мобайни ду ва се дар чанданд? Дар дуи ним. Байни ду ва се рақами чанд аст? Дуи ним. Д ду ба 2,5 баробар аст. Акнун кор мекунем. Мо гуфта будем, ки фашанг чаро рост меистад? Барое ки моментҳои он чи аст? Баробар аст. Формаи моментро истифода мебарем. М1 Д1, М2 Д2. Аз мо пурсида истодааст массаи дуюмро. Массаи дуюмро ёбем, барбудагии он поён меравад. Д2 поён, М1 Д1 боло. Массаи якум 16 зарби Д якум 3 тақсими Д дуюм 2,5. 48 тақсими 2,5 баробари 19,2 килограмм. Чанд баромад? 19,2 килограмм. Яъне ки вақте ки мо ба овезаки дуюним 19,2 килограммро мемонем, ҳар дуи онҳо чӣ мешаванд? Баробар мешаванд. Агар дар ин ҷо мо массаи зиёдтар монем, моменти ин тараф зиёдтар шуда ба поён меғалтад. Агар массаи сабуктар монем, моменти ин тараф вазмин шуда ба поён меғалтад. Бояд мо коре кунем, ки моментҳои ҳар ду тараф чӣ бошад? Баробар бошад. Ва мо баробарии онҳоро ёфтем, ки агар мо 19,2 килограмма борро ба он овезон кунем. Саволи навбатӣ боз момент. F D. F дорем, D дорем. Аз мо чӣ мепурсад? Момент. Чунки M баробари FD буд ку. Агар мо моментро ёбем, момент баробари F зарби D. Агар аз мо моменти зиёд пурсад, ҳам қувва бояд зиёд шавад, ҳам дарозӣ бояд зиёд шавад. Мушкилӣ дар ин аст, ки дарозии ҳар сеяш чи аст? Дар як хат аст. Яъне ки мо дарозиро ба назар намегирем. Момент зиёд шавад, бояд қувварам зиёд шавад. Аз ҳама қувваи зиёд дар байни ҳар сеи ҳаминҳо кадомҳое аз инҳо ба ҳисоб меравад? Қувваи дуюм. Чаро? Чунки вақте ки чиз зиёд мешуд, мо бояд хати наздикро ба ҳамон чиз мекофтем. Ҳозир қувва зиёд аст, хати дуюм ба қувва наздик аст. Яъне ки ҷавоб чанд мешавад? Ду. Боз як тори дига ҳам хел савол ҳаст. М дорем, Д. М ва Д. Аз мо мепурсад қувваро. Формулае ки ҳар сеи онҳоро алоқаманд кунад. М баробари F зарби Д. Аз ин ҷо чиро меёбем? F-ро. Вақте ки F-ро ёбем, барбудагии он поён меравад, M боло. Қувва кай зиёд мешавад? Вақте момент зиёд, дарозӣ чӣ бошад? Кам бошад. Аз ҳама моменти зиёд як ё се? Як. Аз ҳама дарозии кам як ё се? Як. Ҷавоб чанд мешавад? Як. Чаро вақте ки ман моменти зиёд гуфтам, якро гирифтам? Чунки вақте ки мо гуфтем, ку чизи зиёд хати наздик, чизи кам хати дур. Саволи навбатӣ доир ба импулс аст. Якум саволи импулс. Мо дорем М, дорем F, В. М В. Импулс агар пурсад, П баробари М зарби В. Импулс кай зиёд мешавад? Вақте ки ҳам масса ва ҳам дарозӣ, ҳам суръат чӣ бошад? Зиёд бошад. Мушкил дар ҳамин аст, ки массаи ҳар сеи онҳо чӣ аст? Дар як хат аст, массаро ба назар намегирем. Импулс зиёд шавад, суръат ҳам чӣ мешавад? Зиёд мешавад. Аз ҳама суръати зиёд рақами ду аст ё рақами як? Чизи зиёд хати наздик, чизи дур хати дур, чизи кам хати дур. Ҳозир чизи зиёд хати наздик, аз ҳама хате ки ба суръат наздик аст, хати чандум аст? Хати дуюм. Ҷавоб чанд мешавад? Ду. Саволи навбатӣ. Мо дорем P, дорем T. Яъне ки формаи импулс дуюмаш. P баробари F зарби T. Аз мо мепурсад F-ро. Вақте ки F-ро ёбем, барбудагии он поён меравад, P боло. Қувваи аз ҳама зиёд, импулси зиёд, вақти кам. Аммо вақтҳоро ба назар намегирем. Чаро вақтро ба назар намегирем? Чунки ҳар сеяш дар як хат аст. Қувва кай зиёд мешавад? Вақте ки импулс ҳам чӣ бошад? Зиёд бошад. Аз ҳама импулси зиёд ду аст ё як? Ҷавоб ду. Чунки вақте ки чиз зиёд мешавад, хати наздикро мегирем. Ҷавоб чанд? Ду. Саволи навбатӣ. Мо дорем F, дорем T. Аз мо мепурсад импулс. P баробари FT. Импулси зиёд, қувваи зиёд, вақти зиёд. Вақтро ба назар мегирем? Не. Чунки вақтҳои ҳар сеяш чи аст? Баробар. Қувва, импулс кай зиёд мешавад? Вақте қувва зиёд бошад. Аз ҳама қувваи зиёд ду ё як? Ҷавоб ду. Саволи навбатӣ. Мо дорем P, M. Кадом формаи импулс? P баробари M зарби V. Аз мо мепурсад суръатро. Вақте ки суръатро меёбем, P тақсими M. Суръат кай зиёд мешавад? Вақте ки импулси зиёд, масса кам шавад. Импулси зиёд рақами як, массаи кам рақами як. Ҷавоб чанд мешавад? Ҷисми якум. Ба фикрам, фаҳмо шуд. Ин буд саволҳои графикии статика. Дарси навбатӣ мо масъалаҳои статикаро кор мекунем. Бо шумо будам ман, Ғафуров Алиакбар.